با خود مقصد موندم که تیاری جدی بینم و پرچم جمهوری تاجیکستان بلند بردارم. навраси бо тамкини хонадони назруллоевҳо муҳаббати гӯштинро аз муҳити ҳамсолон ва фазои инъикоси ҳамешаи телевизиони варзиш дарёфт. дар ибтидо гумон надошт ки олами тахайюл ва хаёли кӯдакона ба ҳақиқати воқеӣ табдил меёбад ва ӯро барои нишон додани ҳунараш ба дуриҳои дур мебарад. бисёртар ҳамин варзишро дар телевизор тамошо мекардам. дар телевизор он вақт телевизори варзиш набуд. тоҷикистон, сафина, дар ҳамон каналҳо бисёр тамошо мекардам куштингои миллиро. баъд оста ман шавқ пайдо кардам. баъд падарамро гуфтам ки маро ба ягон бошгоҳ ё зал бурдам онед ки ман машқ кунам. баъд хеле гузашт. баъд аз чанд моҳ маро бар мактаби варзишии интернат спортшкола ба он ҷо овардан. ман хурдсол будам, 6 сола 7 сола будам. пеши назди муаллим овардан. муаллим гуфт ки инҳо ба синфи падарам ки ҳоло майдан як синфи 3-4 шаванд, баъд ба тамрин биёред, мутобиқат мекунанд. баъд падари ман негуфт, гуфт ки ҳамин биёян раван, ҳамин зал биёян раван, ҳамин қаш бастаю ҳамин хона хоб рафтанам, мақсад зал биёян раван, ҳавои хубаи шавқшон бисёртар шавад. падар аслан моҳияти тарбияро ба инобат дошту фикраш ҳам барои густариши саломатӣ ва машғули кори беҳуда набудани ҷигарбандаш нигаронида шуда буд. маҳз дар ҳамин асно авҷи муҳаббати гӯштин дар қалби ҷамолиддин туғён кард ва ӯ паддаро маҷбур намуд ки дар макони дилхоҳаш боқӣ монад. او وقت ما کلیل کار میکردم مکتب اینترنتی ورزشی دا یا صنف یک صنف دو بود اکش صنف 4 میخوند دو کاسا همه قراده ای دروازه ایسور با کلیل می اومدن در اونجا مشق میکردم. ما میرفتیم می اومدیم با همراهی برادرم. بعد استاد صنفی 5-6 شدیم. بعد استاد با مسابقه سفربر شدیم. بعد همین دوشنبه بعد در همون مکتب ورزشی اینترنت مسابقه میشد، در اونجا برنامه کردیم. بعد استاد خیلی اومدیم تا همین روزا. ба машқҳояш мураббии хушсалиқаи гӯштини ҷудо Салим Ахмедов боз шаҳомати дигарро зам кард ва ҳавасмандии варзишгари хурдсол Ҷамолиддин Абдуллоевро авҷ дод ва ӯро дар ростои омӯзиш ва бархурди илми муосири ҷудо раҳнамун сохт. тавсия дод ки то ба фурсатҳои мушкилтарин ёру муниси ҳамсабақон бошад ва аз овони камолоти наврасӣ ҳаросу ноумедиҳоро ҳаргиз шарики худ напиндорад. محبت زیاد پیدا کردم از حسابی که بسیار مشق کردم، تمرین کردم. در چمپیونات مکتب اینترنتی ورزشی گوشتینگ میگرفت، در همونجا جا میگرفت، جای یکم، دوم، سوم، چون همه طلبای مکتب. мактаби тамоили варзишӣ заминаи эътимодро ҳам барои сайқал додани маҳорати гӯштингирии Ҷамолиддин қавӣ намуд ва дар ин раванд боз якчанд монеаҳои дигаре аз байнравии машғулияти ин ҷавони серҳаракат аз миён бартараф шуд. ба таҳкурсии меъмори ояндаи музаффариятҳо хишти қавӣ гузошта шуду ормонҳои навраси ояндадор ҳам бештар дар саҳифаҳои хотираш ҷилва менамуд. ҷамолиддин Абдуллоев ки дар ин ҷо муддати зиёд таҳсил ва тамрин кардагӣ буд. ҷамолиддин яке аз варзишгароне буд ки суханони мураббиёни худро худ
ба дар мекард ва он услубҳое ки ё машқҳои техникие ки ба ӯ фаҳмонда медоданд хуб аз худ мекард ва ба яке аз хонандагони беҳтарини ин муассиса ба ҳисоб мерафт. ҳам дар рафти таълими дарсҳои таълимӣ ва ҳам дар рафти машқҳои варзишӣ фаъолона иштирок мекард ва имрӯз ки мо дида истодаем ки ин фаъолияте ки вай кардагӣ буд чӣ самару натиҷаҳо бахшид ки имрӯз вай дар зинаҳои баланди мусобиқаҳои байналмилалӣ осиёгӣ ва ҷаҳонӣ гардид. ин ҳама аз заҳмат ва меҳнати аввал худи ӯ буд, сипас мураббиёне ки тайёр карданд ӯро ба чунин зинаҳои баланд расонданд. рӯзу моҳҳоро ҷамолиддин абдуллоев бо тадриҷ ба тамрину бозомӯзӣ машғулиятҳои мураббиёни боистеъдоди мамлакат пушти сар мекард. ҳунараш дар бошгоҳи вастан тақвият ёфт ва бо азму иродаи матин гоми қавияш ҳам дар саргаҳи қулаи баланди орзуҳо намоён гашт. он замон ҷамолиддин бо бародараш эраҷ саргарми машқу омӯзиши нозукии гӯштини ҷудо буд ва гумон надошт ки барои якачини мамлакат ҳамчун нафари сазовор дар феҳристи беҳтаринҳо исмаш рӯи саҳифаи намунаи дафтари кории сармураббӣ дарҷ аст. در جمهوری تاجیکستان جوانان با لیاقت بسیار هستند. از جمله آنها عبدالله ایرج و عبدالله جمال‌الدین میباشند که در تالار ورزشی وستن مدت 4 سال تمرین و مشق ورزی کردند. در تمرین‌های بیرون از خارجه در جمهوری اسلامی ایران، در جمهوری ازبکستان، در ناحیه درواز در تمرینات اشتراک کردند. اینها همه ورزشکاران با لیاقت که تیز از خود میکردگی همو پریوما هستند و هم مهنتی هستند که در وقت مشق بسیار مهنت میکنند. این زحمت‌ها برایش مربیان ایامی از برسازی هنر روا دیدند که این به پاداش سزاوار مهنت‌های چندین سالش نسبت دارد. در یکی از مسابقات قهرمانی جهان اندر میدان شد و در روند نیروسنجی ناکام گشت و به خود مقصدهای دیگر هم گذاشت که باید از ورطه مشکلی رها یافت و دنبال مقصدهای جدی شد. اما با این طرز عملها دیگر آسوده و آرام میدان نبرها شدن در گمان است. 2015 سال در республика гирифтем, ҷои аввал шудам. баъд аз он мо ба чемпионати ҷаҳон сафарбар шудем. ман 15 сола будам, то 18 сола мо онҷо баромад кардем. дар он ҷо мақоми панҷумро ишғол кардам. баъд аз он ҷо омадам, ба худ мақсад мондам ки 2017 боз чемпионати ҷаҳон мешавад. ман ба он мусобиқа тайёрии ҷиддӣ бинам ва парчами ҷумҳурии тоҷикистон баланд бардорам. ва хушбахтона пеш аз 2017 мо машқҳои дастаҷамонӣ дар давлати Беларусия, баъд аз он ҷо дар Россия, баъд дар Хуҷанд, дар 3 ҷо машқҳои дастаҷамӣ гузаштем. баъд аз он чемпионати ҷаҳон сафарбар шудем. соли 2017 соле ки ҳамаи наврасони бо истеъдоди гӯштини ҷудоро дар Чили ҷамъ овард ва ҳайати Тоҷикистон ҳам чун муддаиёни мақомҳои шоистаи мусобиқоти фароҷаҳонӣ дар он сӯи уқёнуси Атлантика буданд. ин марҳила воқеан барои на танҳо нуфузи паҳлавонон, балки мавқеи шоистаи ҷумҳурии соҳиби истиқлоли мо ҳам нақши бориз дошт. дар ин мусобиқаи бонуфуз бори аввал наврасони ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳайати 8 нафар сафарбар карда шуда буданд. байни онҳо ҷамолиддин абдуллоев низ сафарбар карда шуда буд. ӯ дар ин мусобиқаи бонуфуз
хело маҳорати баланди гӯштини дзюдои тоҷикро нишон дод. То давлати Чили 14 соат, кули 14 соат мо бо ҳавопаймо сафарбар шудем. Мусобиқа 3 рӯз мо вақт доштем. Ба иқлими онҷо мо хело мутобиқат кардем, ба берун ба бошгоҳҳо рафтем, машқу тамрин кардем ки бо ҳаво ва иқлими онҷо мутобиқат кунем. Ман дар даври аввал бо ҳарифи Гонконгии худ будам ва баромадам онро дар хело муддати кӯтоҳ, вале 6 сония онро ғалаба ба даст овардам. Екатерина Татунашвили. барои ҷамолиддин мусобиқоти ҷаҳонии Чили давраи омӯзишӣ ва азбарсозии ҷиддии майдонҳои набарди инфиродӣ буд, ки мавсуф дар рӯбарӯи абармардони фурӯтани дунё моҳияти ватандориву дарки худшиносии миллиро бештар эҳсос менамуд. ба ин ҳам омода буд, ки тамоми нерӯву қувваи худро сарфи муаррифии ватану миллати хеш намояд. ба марҳилаи дуюм рафтам. Маро дар пеш варзишгари бразилиягӣ интизор буд. баъд аз ҳарифи гонконгиам ман ба он қуввозмоӣ кардам. қуввозмоӣ хеле душвор буд. тӯли 6 дақиқа ман қуввозмоӣ кардам ва дар 6-ум дақиқа ман ғолибиятро ба даст овардам. азму талош ривоҷи дигар гирифт. итминон барои ғалабаи навбатӣ боз ба маротиб қавӣ гашт, ки дубора ҷамолиддинро ба майдони набарди ҷаҳонӣ даъват карданд. дар замини навраси ояндадори тоҷик шӯълаи садоқат ва ҷасорати шарқиёна туғён дошт ва инро ҳам ҷамолиддин дар давраи нерӯсанҷӣ дубора ба оламиён собит карда тавонист. ҳаҷме ҳоло барои идома додани рақобат абдуллоев хуб кор мекунад. як шиду рақиб дорад. бале партов ва ин вазари ипон 100% ипон. ин ипони дуюм аст ки абдуллоев ба даст меорад. шоду фараҳ дорад аз партовҳои зебояш ва тариқи ипон мағлум мекунад рақиби навбатии кешро. ҳолати зебо бармегардонад ипону. вазари боқӣ нест. фақат барои абдуллоев лозим аст ки худро канор гирад. ҳар самт худро ҳаракат намояд то ба чанголи рақиб надиҳад, чунки се вазари дорад ва ин вазариҳо ӯро метавонад пирӯз гардонад. дар ҳолати дигар пас бале абдуллоев бо кӯшиш карда, аммо вақт нест, каме дигар боқӣ мондааст ва абдуллоев ҳамин тариқ пирӯзиро ба даст меравад. ва дар даври сеюм ман бо варзишгари Молдова озмоӣ кардам. ман онро 3 вазари расо кардам. баъд вақт тамом шуд, онро ғалаба кардам. он вақт ба қоидаҳои пешин буд. 4 то 5 то вазари ҳам ҳалол намешуд. танҳо ҳалол мезадӣ, ҳалол мешуд. аммо ман 3 вазариро онро задам, ҳалол набуд, ипон набуд. баъд вақт тамом шуд, ман ғолибиятро ба даст овардам.
ғалабаҳои пайдарпаи ҷамолиддин аз дигар ҳамсолонаш ба куллӣ фарқ мекард. бо сабку услуби хоси худ талош менамуд ки миёни наврасони ҷаҳон намуна бошад, аммо рақобати ниманиҳоӣ дар комаш шаҳди пирӯзиҳои бардавомро ба талхии абадӣ табдил дод ки ин барои амалисозии орзуҳои овони наврасӣ ҳам таъсири худро расонид. дар бозиҳои нимфиналӣ бо сабабҳои гуногун чӣ хеле шуд ҷамолиддин хеле гӯштини хуб гирифта истода буд, гӯштинро бохт. ман баъд аз ҳарифи молдовиягӣ ғалаба ба даст овардам ва баъд аз он ҳарифи болгариягии худ буд ки ман умедвор будам ки ба он ғалаба ба даст меорам, вале мутаассифона ман баромадам, тӯли 2 дақиқа қувозмоӣ кардам, ман шикаст хӯрдам, вале ман роҳ афтода нашудам. баъд аз он баромадам, тӯли 1 соат вақт доштам, 1 соат ман дам гирифтам. баъд аз он вохӯриҳои тасаллубахш маро файрод карданд ки бо ҳарифи аргентинии худ буд ки ман онро 2 вазари расо кардам, ғолибиятро ба даст овардам. баъди як нокомӣ ҷамолиддинро ноумедӣ фарогир шуд ки ҳатто барои дубора ба майдон баромадан таваҷҷӯҳ ҳам накард. ҳарчанд мураббӣ холмаҳмад толибов моҳияти ҷоизаи биринҷии чемпионати ҷаҳонро маънӣ дод менамуд, аммо ба гӯши нафари талабгори медали тилло таъсире ҳам расонида натавонист. билохира маҷбураш карданд ки гилаҳоро аз ниҳодаш дур кунаду ба майдони рақобатҳои тасаллобахш барояд. ман аз ӯ умеди калон доштам, фикр доштам ки ҷамолиддин ба бозиҳои финалӣ мебарояд ва мо сазовори медали тилло мегардем, аммо бо сабабҳои гуногуни варзишӣ байни доварон чӣ муносибате шуд, ҷамолиддин дар ин ҷо ба бозиҳои финалӣ ниҳоӣ баромада натавонист. эътирози ҷамолиддин нисбати хунукназарии доварон дар марҳилаи ниманиҳоӣ то андозаи ҳақиқати воқеӣ дошта бошад ҳам, аммо қаҳру ғазаб ва даст кашидан аз идомаи мусобиқот ҳалли масъалаи мазкур шуда наметавонад, чунки саҳифаи таърих дигар барнамегардад ки мо аз нуқсу иллат ва костагиҳои нафарони фориғболи мусобиқот эътироз кунем. билохира муборизаи узри мунтахаби наврасони тоҷикистон бо намояндаи туркия барои медали биринҷии чемпионати ҷаҳон дар риштаи ҷудо оғоз шуд. абдуллоев дар ҳол дасти рост гирифт ва рақибро барои доштан ҳатто имконият надодааст. паҳлавони туркӣ пироҳани кабуд дорад, ҳар лаҳза канор мегирад худро. абдуллоев рост, мубориза бечину чаро барои ба даст овардани медали биринҷӣ аст. ин медал бояд ба хазинаи варзишии тоҷикистон ворид гардад. пас мақсади асосии абдуллоев ҳамин аст. кӯшишҳои пайвастаё бубинед, рақиби дурӣ меҷӯяд, шидо бояд барои рақиби ӯ диҳанд дар ҳолати дурӣ ҷустан ва саркашӣ кардан аст. ҳолатҳои зебои абдуллоев, инҷо наздики ба вазаре буд, аммо вазаре нест, аммо шидо метавонанд ки барои рақиби абдуллоев диҳанд. паҳлавони туркӣ ҳатто дар замин кӯшишҳои пайваст. баба бинед, абдуллоев дар ин ҷо ҳолати доштан бисёр ҳолати зебо аст. ҳисоб мекунанд то 20 сония, дар ҳолати 20 сония комилан пирӯзиро абдуллоев ба даст меорад. на, ҳисоб нашуд. навбати дигар, бале, акнун ҳисоб мекунад довари марказ. худ дар ҳайрат аст довари марказ, баъзан ҳолатҳо ҳисоб ва баъзани дигар. бале, эпон рақиб дар ҳолати нохушӣ аст. довар дар ҳол ҷеғ мезанад. табибоно барои рақиби абдуллоев бисёр ҳолати мураккаб буд барои рақиб дар ҳолати тариқи гиребон буғӣ кардан. вақте ки ман онро буғӣ карда истода будам, довар он усули маро натавонист бинад. ай болои сарам буд, натавонист бинад ва тӯли 10 сония ман онро доштам дар буғӣ кардан, аммо вай беҳуш шудагӣ буд.
ва аз Соня Санҷ мураббии турк хест ва ба сини довар дод зад, дасташро бардошт дод зад ки беҳуш шудааст. Ва баъд довар истед ҳалол гуфту вақта ман кард, ипон гуфт ман кард. баъд ман хушбахтона ҷои сеюмро ишғол кардам дар онҷо. дар саҳифаи варзиш ин бори аввал буд ки ҷамолиддин медали биринҷии чемпионати ҷаҳонро дар риштаи гӯштини дзюдо ба Тоҷикистон ва байрақи Тоҷикистонро баланд бардошт. дар чемпионати ҷаҳон зиёда аз 60 давлат иштирок дошт ки дар ин ҷо ҳамаи онҳо барои рақобат намудан, барои медал гирифтан рақобат мекарданд. ҳамаи ҳарифони ӯ ҳарифони сахт буданд. Не ки ҷамолиддин пеш аз ба ин мусобиқа сафарбар намудан, ӯ 3 вақт тамрин менамуд ва узи дастаҷамъиро гузашта буд. ман пеш аз ин рафтан бар ин сафарбар шуд дар ин ҷо аз ӯ боварӣ доштам ки ӯ бо медал бармегардад. маҳз натиҷаи ин буд ки ман дар баъд аз чемпионати ҷаҳон ҷоизаи президентӣ ба ман доданд. шукронаи истиқлолият мекунем, шукронаи президент мекунем ки ба мо хеле ғамхориҳои зиёд мекунад ки мо метавонем дар чемпионати ҷаҳон ва олимпиада иштирок кунем. ҳамин дастовар саҳифаи варзиши мамлакатро рангу ҷилои дигар дод. нуфузи Тоҷикистонро ҳам дар миёни беш аз 60 кишвари дунё боло бурд ва барои Ҷамолиддин ҳам роҳи нав ва боли қавиро барои парвози орзуҳои овони ҷавонӣ боз намуд. сарзамини Тоҷикистони азизу маҳбуби мо макони паҳлавонони боиродаю соҳибҳунар мебошад. аз азал мо дар рушди сулола нерӯю иродаи қавии худро ба оламиён муаррифӣ кардем ва инро ҳам таърих даҳҳо бор исботи дақиқ ҳам намудааст. Но здесь, конечно, молодежь очень такая, по сравнению с другими странами, очень перспективные, такие живые ребята. Видимо, солнце хорошо греет, витамины все, фрукты. Вот этот огонь у них всегда был. Когда даже они будут бороться по взрослым, вот этот огонь у них горел, и я думаю, результат даст о себе знать. И в дальнейшем успехов. вақте ки санҷиши 500 нафар варзишгари кишвар дар вазнҳои мухталифи ҷудо дар чемпионати мамлакат оғоз шуд, Ҷамолиддин ҳам азм намуд ки бори аввал миёни паҳлавонони бузургсол нерӯ санҷад. ин кор барояш хуб оғоз шуд ва мавсуф баъди 4 ғалаба иштирокчии марҳилаи ниҳоии мусобиқоти ҷудо дар Тоҷикистон гардид. инро ҳам метавон аз муваффақияти Ҷамолиддин дар давраи гузариши камолоташ арзёбӣ кард. ӯ дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон хеле нағз баромад кард, аммо аз ҳисобе ки вазнаш камтар буд, ҳарифи ӯ боқувваттар, ботаҷрибатар, инам таҷрибаи хуб дошт, аммо бо ҳисоби на чандон калон бозиро бохт. ман пеш аз Маҳмадшариф 4 ғалаба ба даст овардам, роҳ ба финал ёфтам ва бо Маҳмадшариф ман дар финал хозмоӣ кардам. он хозмоӣ хеле ба ман душвор буд, аз сабабе ки ман бори аввал буд ки дар вазни 73 кило хозмоӣ мекунам. аз ҳамон сабаб камтар душворӣ буд, маро ғалаба кард. мо ба доварӣ Суҳроб Раҳимов шубҳа надорем. ана акнун вазаре муборак шавад. ана ин аст партофти зебо ва Рауф Ҳикматов шодӣ мекунад дар ин ҷо шогирди ӯ Маҳмадшариф Наҷмиддинов
رقیب را با تخت پشت افتاد. با قول دیگر همون خیس بودن خود را، دلیر بودن خود را، قوی بودن خود را نشان داد. وقتی که پهلوان نامبر کشور جمالالدین عبداللهیف با دریافت جایزه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به غالبان و جایزه‌داران مسابقه‌های بین‌المللی ورزشی نائل شد، اعتماد مربیان و کارشناسان ساحه به دستاورد و نتایج بهتری عضو منتخب جوانان جمهوری در عرصه بین‌المللی زیاد شد. من باوری دارم که او در چمپیونات جمهوری غالب می‌شود و در مسابقه‌های آسیا و چمپیونات جهان شرکت می‌برد. оянда кор кардистем, ҳаракат кардистем ки бо чемпион шавад, ҷо гира, медал гирад. می‌خوایم که در مسابقات بین‌المللی بین کلانسالان جمهوری تاجیکستان را معرفی کنم و پرچم جمهوری تاجیکستان بالا بردارم. در آوان نورسی من این خیلی دستاورد خیلی خوب است و مشق تمرین خود را زیاد میکنیم که از این هم دستاوردهای خود را به دست بیاریم.